Ассалому алайкум. Номи ман Некрчон Азришо. Хуш омадед ба мини-курси Xmind-иш бо чие? То ин ҷо мо фаҳмидем, ки Xmind чист ва бо интерфейси он шинос шудем. Дарси сеюм сохтани аввалин майндмап харитаи зеҳнӣ дар Xmind. Дар ин дарс мо як харитаи зеҳниро аз сифр месозем, то шумо принсипи асосии кори Xmind-ро пурра дарк кунед. Пас аз кушодани барнома бланк мапро интихоб кунед. Нигоҳ кунед озе. Бар ба бари ма шумо иро пауза мекунед, чихе мекунед. Бидурен ҳами чикорое ки ман мекунам, ана ҳамиёро бикунед шумо. Дар маркази экран мавзӯи асосии Central Topic пайдо мешавад. Инҷо мавзӯи асосиро инҷо мавзӯи асосии худро нависед. Барои мисол мо менависем нақшаи рушди бизнес. Биёй ҳамиро ман мегирам. Хоб ана ки дальши дига чизе меша, мо ана ҳамиро мекунем. Ман оз я борира закрит кунам, шумо чтоб бинен як финти дигара. Хе мебиёем болоштас и тарафи мишка меҷиқем. Открит главную мекунем. Ози главный ҳуй меша, якта картаи I0 мегирем мо. Шумо ҳам ана ҳам хел бикунен. Новая карта бланк мап ина мияе. Гирифтем ша. Иҷада як гала намудоб ромад, мо ина мира мегирем. Интеллект карта мегирем. Саздад мекунем. Шит калон мекунем экрана. Дарҳол амира иваз мекунам. Центральная темара сиёҳ мекунам. Иҷашай неха мекунам. Барои ки мада маъқулай ҳамин намуд. Да иҷа байнда централ топика иҷа гуфтагӣ будем ки биёра икс кунам. Дар маркази экран мавзӯи асосии Central Topic пайдо мешавад. Инҷо мавзӯи асосии худро нависед, намира копировать кардем, да иҷа навистем вставид. Хоб бар ба бари ма бикунед шумо. Копировать Ctrl-C ина дар поён нишон дод. Вставид, амуҷара интихоб мекунем, Ctrl-V вставид мекунем. Ҳоло мо бояд идеяҳои асосиро илова кунем. Барои ин тугмаи табро пахш кунед. Xmind ба таври худкор як субтопик ё зермавзӯъ месозад. Биёин гирон кунем. Нигоҳ кунед. Ина ҳамиёра ҳамаша дабавид кардан лозим. Ман чӣ хе мекунам озӣ шумо бинен. Шумо ҳам хе медуроен ина миҷада якта менависен. Маркетинг. Да иҷа менависем маркетинг. Шумо чӣ қадар дуруни ҳами барнома кор кунед, ҳам қад шумо да зурае. Маркетинг. Фурӯш. Ина идитаи дигаша оз мо удалид мекунам. Ман бисёр наменависем, шумо бинависен ки маҳсулот иёра копировать. Нигоҳ кунед. Иҷаи хела хе копировать мекунӣ. Гирифтам сетара, да иҷа меҷиқамо, вставид мекунам. Ҳамаё автоматӣ омаданд. Меқапу миша айс мемонам. Зиясиш кун. Меқапу миша ай тараф мемонам. Хоб ина ира гирон кардан лозим. Ина идитара. Тамом. оли мегузарем да кнопкаҳоро мерасем. Чӣ шид иҷа? Маркетинг, фурӯш иёра ҳамаша дабавид кардем. Шумо текст қатъи нависен, копировать накунед озирашта. Ҳоло ҳар як бахшро метавон боз ҳам муфассал кард. Масалан ба қисми маркетинг гузаред ва боз тугмаи табро пахш кунед. Дар ин ҷо метавон чунин идеяҳоро нависед. Кадом идеяҳо? Фаҳмо Instagram, Facebook, TikTok, реклама, контент. Медуроем иҷа маркетингда шумо ҳамози обновлени навда ина ҳами хел плюсак пайдо меша. Зер кунед хе пайдо меша худаш автоматик. Ё ки меҷиқем зер мекунем, таба зер мекунем. Ира нишон дода будам уҷа бо оли мегзарем дарсшда. Ина 5 та шид. Ана иёра ҳар як чиша ҳамиёро нависан дар кор. Instagram, Facebook, TikTok, реклама, контент. Instagram. Ман ози наменависем шона вақти бисёр мегира. Шумо якта нависен. Я бор дига мефаҳмонам. Вақт чӣ қадр зиёд дар дуруни барнома сарф кунед, шумо да ҳамун қанақ зае. Дастотон омӯхта меша. Ман уже чанд сол шуд иро истифода мебарам. Хе вставидш кардам ина. Хоб ҳамин тавр ҳар як идеяро метавон ба қисмҳои хурдтар ҷудо кард. Маҳз ҳамин тавр хартаи зеҳнӣ шакл мегирад. Агар хоҳед мавзӯи дигарро дар ҳамон сатҳ илова кунед, тугмаи Enterро пахш кунед. Бо ҳамин роҳ шумо метавонед дар як чанд сония даҳҳо мавзӯъ эҷод кунед. Фарқ байни таб ва Enterра фаҳмон ки худат чӣ хел истифода мекунӣ. Нигоҳ кунед, агар дар болои иҷиқм Enter ҷиқм, тема ята нав пайдо мешавад. Тема ина е тема. Enter ҷиқдам бо тема пайдо шид ина.
фарқ ҳамияе. Агар таба ҷиқем да ҳаму худаш пайдо мешаи хеле ина. Да ҳами падтема мисол худаш пайдо меша. Иҷа ҷиқум таб, иҷа ҷиқум энтер, ихелай. Диден? Ранги худаш пайдо меша вақти энтер меҷиқи. Таб меҷиқи да тагиш пайдо мешаята. Хуб, хел мекунам тонистам фаҳмонда. Исм мебиём анаку. Акнун биёед харитаро каме зеботар кунем. Яке аз мавзӯъҳоро интихоб кунед. Дар панели тарафи рост метавонед чӣ метавонем? Ранги мавзӯъро иваз кунед. Андозаи матнро калон ё хурд намоед. Шакли блокро тағйир диҳед. Ранги шоқаҳоро интихоб кунед. ин кор на танҳо харитаро зебо мекунад, балки хондани онро низ осонтар мегардонад. Ҳамин чиз зурай. Мисол хелайда шумо ҳама вақт дар фикртон гиред, мисол маркетинги шумо рангиш фақат як хел мешавад. Неҷа ина молияе, мисол молияра дига фақат кабуд мемонем. Клиенто иҷа кабутай мегирем, рангша савз мемонем. Штоб мо пага уже дарода мебини ҳа маркетинги май небуд меги ҷошда пеши ҳам мебиёй. Оли калон меша мисол картоотон. Ҳаму ёро шумо метавонед падранг ҷидо кунед уже. Хоб, иҷа чӣ бидозӣ? Ранги мавзӯъро иваз кунед. Меҷиқем амира. Сирхи ғавс мекунем ша. Меҷиқем. Агар инеира сирхи ғавс кунем, поли ами карта иваз меша. Хоб, инҷаш. Андозаи матнро калон ё хурд намоед. Биёин камтар калониш кунем. 36. Шакли блокро тағйир диҳед. Мисол намиҷада мо метавонем ки ҳамира хича, ина мисол асосӣ небуд ку. Но иҷа бо инеира иваз карда меша. Ине хеле мекунем ша. Миёеда иҷа инамуд мешава. Нои барои маркетинг правилния. Просто ки не хеле роҳош ҳаста. Мисол да иҷа ине поёнакиш мекунем. Ё ки бо мешава ине иҷада хеле хронология мекунем ша. Ине хе мерава. 23. ин хеле можния. Мози намерасе. Мо ҳам будагиша мемонем. Правилния барои ки ҳами озираштар. Шакли блокро тағйир диҳед. Ранги шоқаҳоро интихоб кунед. Ранги шоқаҳо ине яй. Исм мебиёем. Ина цвет ответвления. Ине ёро иваз мекунем. Оз нигоҳ кунед. Полни дига шид. Диден? Ки меҷиқем хеле полни дига шид. ин ҳама хе шохҳоро рангоша метавонем иваз кунем. Ҳамин рангборам як чизи беҳад муҳимае дар ҳамин барнома. Беҳад муҳимае ки мисол шумо чашмтонда хушрӯ метавад. Олия дарсда миёем мебинем хитон мегем вай ичия мегем. Хоб, нақшаи рушди бизнеса мегирем. Поён мебиёем. Кубо иҷа далши чӣ буд? Боз як хусусияти муҳим вуҷуд дорад. Чӣ хусусият бошад? ҳангоми сохтани майндмап кӯшиш кунед ки дар ҳар як блок танҳо як идея ё як калимаи асосӣ нависед. ин ҳамира дар назар дорам. Мо инҷа маркетинг навистем ку, ин инҷа молия навистем ку ёки маҳсулот. ҳамира дар назар дора ки якта менависӣ, баъд далчишда зиёд текст боша иҷа менависӣ. ин усул ба майна кӯмак мекунад ки маълумотро зудтар қабул ва дар хотир нигоҳ дорад. хатои маъмултарини навкорон ин аст ки дар як блок ҷумлаҳои дароз менависанд. Майндмап барои матнҳои калон нест. Он барои нишон додани робитаҳои байни идеяҳо сохта шудааст. ина ҳамиҷада мегӯяд баъзеҳо мёгала менависанд. ина ҳами хеле якуна мисол биненда ҳамиҷада ман калтача навистам, далчиш ира навистам. Мисол ё ки неҷа калтачай бо далчи не ҷидо кардагиай. Ин ҷидо кардан хубае ки да ёд ёдаҳо места, мефаҳманд чӣ гуфтем мо дар боло. як бор ҳамира нигоҳ кунед, хеле гуфта буд мега. хоб, ин ҳами хел кунед мега шумо. дар охир харитаи худро ҳатман нигоҳ доред, сахранид кунед. ҳозир миёем деҷа. Барои ин аз Ctrl+S истифода баред ё тугмаи завероз пахш кунед. Гапои худта нашод ҳамиш гап зан, яъне сохтани яъне сахранид кардан. нигоҳ кунем бародаро. Мебиёем рехи кунам хушрӯ экран мутова. Вақте ки ягон чӣ месозен ҷобаҷо мекунен, дарҳол Ctrl+S биҷиқен. На дар клавиатура Ctrl+S. баъд сахранид мега. иҷа агар про дошта бошен дар серверои Xmind сахранид мекунен, дар любой ҷо рафтен дига метавонен дар ҳаму Gmailтон вайти карда ҳаму картаи лозимитона биёбен. аммо ҳозир мо текущи устройство мекунем. мо дальши дар дига дарсҳо ҳамира фақат настройка мекунем. нақшаи рушди бизнес барои курс менависам ман. барои курс шумо ман ҳами хел мекунед дига дальши. хоб, инеира ман мегирам. Чтоб неҷа аралаш нашавам, номи инеирам иваз мекунам. Майра чӣ хе кардам?
Аиҷа ду бор ҷиқидам ба мишка контрол А кардам, баъд контрол С кардам ки копировать шава. Да ин аиҷа мисол номи картада ду бор ҷиқидам ҷои ном иваз карда накай вставит кардам шамиҷа да иҷа баъд зер кардам. Тамом амиқа кор. хуб акнун шумо аллакай метавонед мустақилона аввалин харитаи зеҳнии худро созед. Дар дарси навбатӣ мо бо миёнбурҳои муҳимтарини клавиатура keyboard shortcuts шинос мешавем. Гарячи клавиш инами Ctrl K, Ctrl Alt Z ё ҳамаи меояд дар дарси дигаре нишон медиҳем шумо. Ин миёнбурҳо суръати кори шуморо чанд маротиба зиёд мекунанд ва ба шумо имкон медиҳанд ки мисли корбари касбӣ бо Xmind кор кунед. Зуреваям дарсам. Шумо бар ба бари ман меёра карден, агар накарда бошем просто тамошо кардан шумо вақтона сарф карден да як чизи нолозим. А вақти бар ба бари ман карден ин беҳад чизи лозим буд. Саломат бошен, и дарсдам то дарси дигар барори кор.